чорабинӣ бо садо додани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида, масъулину намояндагони Тоҷикистон дар шаҳри Сочи ҳозиринро бо ҷашни Фирӯзу Фархунда 25-умин солгарди истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон шодбош гуфтанд. Истиқлолият барои тамоми мардуми сарбаланди тоҷик муваффақиятҳои зиёдеро ҳадия намуд. Намояндагони чандин кишварҳои дигар, ки дар чорабинӣ ширкат доштанд, аз дастовардҳои 25 соли мустақилияти Тоҷикистон иттилои бештаре пайдо намуданд. سال به سال روز به روز کارخانه های خرد و کلان به تاجیکستان به کار داده شدند و تا دوشنبه و تمام تاجیکستان خیلی دگرگونی های زیاد است. راه های نو، راه های خوب بر ما گشاده شده است. این همش وابسته از چی است؟ وابسته از استقلالیت است. این همش وابسته از بهبودی وطن است، از وحدت و تنجی و امانی وطن. солҳои истиқлолият давлатдории тоҷикон дар роҳи бунёди ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва иҷтимоӣ ба пешравиҳои назаррас ноил гашта, дар ин масир бо қадамҳои устувор ба пеш ҳаракат дорад. бо шарофати соҳиб истиқлолии кишвар, Тоҷикистон бо чандин кишварҳои ҷаҳон дар бахшҳои мухталиф ҳамкориҳоро ба роҳ монд. тоҷикони берун аз марз ҳама хурсанд ҳастанд, ки дар ин истиқлолият, дар ин 25 сол дар Тоҷикистон бисёр дигаргуниҳои зиёд шуданд. Тоҷикистон зебо, мардумаш зебо, ба корҳо овора ҳастанд, зиндагии хуб доранд ва мо фахр мекунем, ки Тоҷикистон ҳаст, ватани мо ҳаст, ватани мо зебо ҳаст. масъулину намояндагони кишварҳои дигари ҷаҳон низ ба сухан баромада аз муваффақиятҳои даврони соҳиб истиқлолии Тоҷикистон ҳарф заданд. сиёсати пешгирифтаи ҳукумати Тоҷикистонро оқилона ва мувофиқ ба кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон арзёбӣ намуданд. Я сам жил какое-то время в Средней Азии, знаю этот народ, культуру, обычаи. Народ замечательный, трудолюбивый. Народ дал миру очень много известных ученых, поэтов, Хайям, Хамза, Улугбек, Остроумов там, и так далее, много, как бы. Ну, конечно же, что хочу, хочется поздравить и республику Таджикистан, и таджикский народ с этим праздником, и от лица себя лично, и от корейской диаспоры, вот, от корейцев города Сочи, большим праздником. Это замечательный народ. ба шахсони фаъолу ташаббускор тӯҳфа бо ифтихорномаҳо тақдим гардида, ширкаткунандагон аз иштирок дар чорабинӣ ғизои маънавӣ бардоштанд. ҳунармандони халқиятҳои гуногун бо суруду рақсҳои ҷолиб ҳамагонро шодбош намуданд. суруду таронаҳои тоҷикона бошад, ҳозиринро ба саҳна барои рақс овард. Абдували Нодири шаҳри Сочи, Федератсияи Россия, махсус барои ҷаҳоннамо.